ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи иттилооти ахбору аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон менамоем. Дар студия Наргиз Шарифзода. имрӯзҳо гузарондани ваксина бар зидди бемории COVID-19 дар муассисаҳои кӯмаки аввалияи тиббӣ ва марказҳои саломатии шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар сатҳи баланди ташкилӣ ба роҳ монда шудааст. илми муосир собит намудааст, ки ягона роҳи мубориза бо бемориҳои сироятӣ ваксинатсия маҳсуб мешавад. аз ин рӯ шаҳрвандонро зарур аст барои мустаҳкам намудани масъулияти бадани худ аз ваксинаҳое ки мавҷуд ҳастанд истифода намоянд. гузориши ҳамкорони мо. ваксинаҳо тавассути мутобиқат ва омода кардани организми инсон барои муҳофизати табиӣ ва низоми масъуният кор мекунанд ва муқобили вирус ва бактерияҳо мубориза мебаранд. аз ин рӯ мутахассисони соҳаи тиб яке аз роҳҳои мубтало нашудан ба бемории COVID-19-ро дар гирифтани ваксина бар зидди сирояти мазкур маънидод мекунанд. оид ба гирифтани ваксина миёни аҳолӣ ақидаҳо гуногун аст, вале бояд ҳатман ба маълумоти боэътимод такя намуд ва аз рӯи тавсияи мутахассисони соҳаи тандурустӣ амал кард. дар робита ба ин киҳо бояд ҳатман ваксина гиранд? нафароне ки махсусан бемориҳои дилу рагҳо доранд, бемориҳое ки музмини ғайрисироятии диабети қанд доранд ва онҳо ба гурӯҳи хатар дохил мешаванд, онҳо пеш аз ҳама бояд ваксина карда шаванд. боқимонда аҳолӣ бояд тибқи имкониятҳо ва бо навбат яъне аз ваксинатсия бигзаранд. ваксина гирифтани кадом гурӯҳҳои осебпазир ба таъхир гузошта мешавад? ба гурӯҳе ки бояд ваксина карда нашаванд ё ин ки муваққатан бояд аз ваксиназанӣ боздошт шуда бошанд, ба ин гурӯҳ занони ҳомила, заноне ки кӯдаки навзод ва ширхора доранд. хоб ғайр аз ин нафароне ки ба наздикӣ яъне ки дар давоми то 6 моҳ аз бистари беморӣ бархестанд, яъне ки бемории ковидро аз сар гузаронданд. дигар намудҳои бемориҳои сироятӣ яъне ки ғайри ковидӣ низ ҳаст, онҳо то муддати то 3 моҳ. ғайр аз ин нафароне ки дорои бемориҳои музмини ғайрисироятӣ аз қабили бемориҳои саратонӣ ҳастанд ва бемориҳои сар ё ин ки эпилепсия доранд. ба ин гурӯҳи ашхос системаи тандурустии ғазои тандурустӣ ва иҷтимоии ҷумҳурии Тоҷикистон тавсия намедиҳад. имшабу рӯзҳо мушоҳида мегардад, ки бо дар назардошти вазъи ба амал омада сокинон ба марказҳои саломатии маҳалли зисташон омада ваксина мегузаронанд. ман Азизова Парвина, истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе, имрӯз ваксина гирифтам. ваксина барои саломатии ман ин муҳим мебошад. ҳар як шахс бояд барои пешгирӣ ва ҳифзи саломатии худ бояд ваксинаро ҳатман гузаронад. ваксина ба шаҳрвандони мамлакат тариқи ройгон гузаронида мешавад. аҳолӣ аз раванди ваксинагузаронӣ изҳори қаноатмандӣ намуданд. ман Ҳасанов Кумрон бар зидди коронавирус ваксина ҳозир гузарондам. аз рӯи пешгирӣ намудан аз коронавирус ваксина беҳтарин аст. ман ҳозир ваксина гирифтам барои бемории коронавирус. аз ҳама шаҳрвандон хоҳиш мекунам ки омада ваксина гиранд. нафароне ки ваксинаи зидди бемории сироятии коронавирус нагирифтаанд, ҳатман бояд ба табибони оилавӣ ва ё ба муассисаҳои тандурустии маҳалли зисташон муроҷиат намоянд. ҳамзамон барои муҳофизат намудани худ ва наздикон аз сирояти COVID-19 риояи фосилаи байни ҳамдигарӣ, истифодаи ниқоб ва зуд бо собун шустани дастонро фаромӯш набояд кард. Зульфия Раҳимзода, Аҳлиддини Карим, Фирӯзи Мусо, Ахбор. тавре ба мушоҳида мерасад, вақтҳои охир сокинону меҳмонони шаҳри Душанбе нисбат ба саломатии худ ва атрофиён фориғбол гардида дар ҷойҳои ҷамъиятӣ, маконҳои серодам, бозору марказҳои савдо, боғу гулгашт ва нақлиёти ҷамъиятӣ аз ниқобҳои муҳофизатӣ истифода намебаранд, ки ин амал ба хуруҷи бемории сироятии коронавирус COVID-19 оварда мерасонад. дар доираи тадбирҳои фаҳмондадиҳӣ дар пойтахт ҷаласаи навбатии ситоди шаҳрӣ оид ба пешгирӣ аз интиқол ва паҳншавии бемории сироятии COVID-19 дар шаҳри Душанбе баргузор гардид. гузориши хабарнигорони мо. ҷаласаи навбатии ситоди шаҳрӣ оид ба пешгирӣ аз интиқол ва паҳншавии бемории сироятии COVID-19 дар шаҳри Душанбе таҳти роҳбарии муовини раиси шаҳри Душанбе Мафсума Муинӣ ва дигар аъзои ситод бо раисони шӯроҳои шаҳраку маҳаллаҳои ноҳияҳои пойтахт доир гардид. зимни наворбардории гурӯҳҳои корӣ дар бозорҳои пойтахт мушоҳида мешавад, ки шумораи зиёди сокинон ба бозорҳо бениқоб ворид мешаванд ва ҳамчунин аксарияти фурӯшандагони бозорҳо низ бениқоб фаъолият менамоянд, ки ин ҳолат боиси нигаронӣ аст. зикр гардид дар ҷараёни ситод. аз роҳбарони шӯроҳои шаҳраку маҳаллаҳои ноҳияҳои пойтахт хоҳиш гардид, ки дар ҳудуди шаҳраку маҳаллаҳо низ гурӯҳҳои корӣ таъсис дода чорабиниҳои ҷашнӣ ва маъракаҳои хурсандиву азодориро дар ҷараёни мавҷи навбатии бемории сироятии коронавируси COVID-19 зери назорат
сурат гиранд, зеро андак хунукназарӣ дар ин самт метавонад шумораи зиёди сокинонро ба ин бемории ташвишовар гирифтор намояд. мушоҳидаҳо нишон медиҳанд ки нобаста аз таъкидҳои табибону мутахассисон, шаҳрвандон дар бархе маврид бениқоб гашту гузор намуда, қоидаҳои беҳдоштро риоя накарда, ҳатто ҳар гуна маъракаҳои серодамро доир менамоянд. аз ин хотир корҳои фаҳмондадиҳӣ миёни аҳолӣ баҳри пешгирӣ аз бемории сироятии коронавируси COVID-19 аз нав ба роҳ монда шуданд. ҳамчунин гуфта шуд ки мавҷи навбатии сирояти COVID-19 чандин кишварҳои минтақа ва ҷаҳонро фаро гирифта, ин раванд ҳанӯз ҳам идома дорад. дар доираи ҷаласаи ситоди шаҳрӣ оид ба пешгирӣ аз интиқол ва паҳншавии бемории сироятии COVID-19 дар шаҳри Душанбе ҳамарӯза бо иштироки роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияҳои пойтахт низ ситодҳо баргузор карда шуда, зимни он масъулин ҷиҳати дар сатҳи баланд бурдани корҳои тарғиботиву ташвиқотӣ вобаста ба гирифтани пеши роҳи паҳншавии бемории сироятии COVID-19 муаззаф мегарданд. мутахассисон изҳор медоранд ки сабаби асосии паҳншавии ин бемории сироятӣ риоя накардани қоидаҳои беҳдоштиву масофаи иҷтимоӣ, беэътиноӣ нисбат ба саломатии худу атрофиён ва истифода накардани ниқоб мебошад. гурӯҳҳои корӣ дар тамоми марказҳои савдову хизматрасонӣ, бозорҳо, ҷойҳои ҷамъиятӣ ва дигар маконҳои серодами пойтахт корҳои фаҳмондадиҳиро пеш мебаранд. тибқи иттилоъ аз санаи 6 июл то 9 июли соли равон, яъне дар 4 рӯзи фаъолият, гурӯҳҳои корӣ бо 30660 нафар сокинону меҳмонони пойтахт вобаста ба пешгирӣ аз гирифторшавӣ ба бемориҳои сироятӣ суҳбатҳо гузаронида, дар ҷараёни он ба наздики 7000 нафар ниқобҳои муҳофизатӣ тақсим карда шуданд. айни замон дар шаҳри Душанбе ба хотири пешгирӣ аз паҳншавии бемории сироятии коронавируси COVID-19 81 гурӯҳи корӣ бо фарогирии 616 нафар аз ҳисоби корумандони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва ноҳияҳои он, сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе, раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе ва шӯъбаҳои он дар ноҳияҳои пойтахт, раёсати кор бо ҷавонон ва варзиш, кор бо занон ва оила, тандурустӣ, кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе ва ноҳияҳои пойтахт ва дигар ихтиёриён ба корҳои тарғиботиву ташвиқнамоӣ ба хотири пешгирӣ аз бемории COVID-19 машғул мебошанд. дар ин замина аз ҷониби гурӯҳҳои корӣ бо 5459 нафаре ки аз дигар минтақаҳо ба шаҳри Душанбе ворид гардиданд, суҳбатҳои инфиродӣ оиди оқибатҳои нохуши ин беморӣ ва пешгирию риояи қоидаҳои беҳдоштӣ аз он гузаронда шудааст. ситоди шаҳрӣ оид ба пешгирӣ аз интиқол ва паҳншавии бемории сироятии COVID-19 дар шаҳри Душанбе аз тамоми сокинон ва меҳмонони пойтахт хоҳиш ва талаб менамояд ки нисбат ба саломатии худ ва наздиконашон бепарвоӣ зоҳир накарда, барои эмин мондан аз сирояти COVID-19 тибқи дастур ва тавсияи табибон амал намоянд. идомаи ахбор. дар доираи тантанаҳои ҷашнӣ ба истиқболи ҷашни сесолагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хорох бунёди зеристгоҳи нави барқӣ бо тавонои 110 киловатт идома дорад. сохтмони зеристгоҳи нави барқӣ ба таъмини аҳолӣ бо нерӯи барқ дар тамоми фасли сол мусоидат менамояд. аз рафти корҳои сохтмонӣ дар иншооти ҷашнӣ ҳамкоронамон гузориш медиҳанд. дар доираи расидан ба яке аз ҳадафҳои созандаи давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон истиқлолияти энергетикии мамлакат дар маркази маъмурии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон шаҳри Хорох аз ҷониби ширкати барқии Помир Энержи бунёди зеристгоҳи хати интиқоли барқи 110 киловатта ки барои фаъолияти минбаъдаи нерӯгоҳи барқи заминаи боэътимод мегузорад рафта истодааст. зеристгоҳ дар назди бинои асосии нерӯгоҳи обии барқии Хорох сохта шуда, таҳкурсии асосӣ дар пайванд намудани зеристгоҳҳои қаламрави вилоят ба шабакаи ягонаи интиқоли барқ дониста мешавад. ин иншоот ба ифтихори 30-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба нақша гирифта шуда, то таҷдиди ин санаи таърихӣ барои аҳолӣ чун тӯҳфаи идона тақдим мегардад. бо бунёд гардидани зеристгоҳи барқӣ дастрасии аҳолӣ ба барқи хушсифат зиёд гардида, таъмини нерӯи барқ махсусан дар фасли сармо низ бе ягон мушкилӣ ба роҳ монда хоҳад шуд. роҳбарияти вилоят ва вазири энергетика ва захираҳои оби ҷумҳурии Тоҷикистон бо рафти корҳои сохтмонии зеристгоҳ аз наздик шинос гардида, ба сатҳу сифати корҳои бунёдӣ баҳои муносиб гузоштанд. эттилоъ дода шуд ки бунёди чунин зеристгоҳи барқӣ айни замон дар назди нерӯгоҳи барқии Помир як низ идома дошта, ният аст ки чунин зеристгоҳ дар яке аз маҳаллаҳои шаҳри Хорох низ сохта шавад. қайд гардид ки ин зеристгоҳ дар таъмини минбаъдаи истиқлолияти энергетикӣ дар минтақа нақши калидӣ дошта, аввалин маротиба дар шаҳри Хорох мавриди баҳравардорӣ қарор خواهد گرفت. زیرسگاهی که با توانایی 110
کلاوات ساخته میشن. این در خروق ساخته میشد، در انبوی یعنی پومیریک ساخته میشد. این دیگر یک زیرستگاه یعنی در درو ساخته میشد. هدف نهایی این ساختمان پیشگیری از تلفات زیاد نیروی استحصال شده برق بوده. این زیرستگاه در سمت بندوبست نیروگاه‌های منطقه و شبکه یگانه برق تامین کنی موقع کلیدی دارد. شرکت برقی پامیر انرژی پیش از آغاز ساختمان این زیرستگاه نخست برای انتقال برق 110 کیلوولت ستون‌های آهنین عظیم را در مقیاس ناحیه‌های ولایت نصب نموده. با این ستون‌های موافق نیروگاه‌های ولایت با زیرستگاه پیوند خواهند گردید. عین زمان در بنیاد این زیرستگاه برقی خط انتقال برق 110 کیلوولت 6 نفر جوانان دولت همسایه افغانستان تجربه آموزی دارند که یکی از دستورهای به‌واسطه پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان دانسته می شود. طبق نقشه زیرستگاه نوی برقی 110 کیلوولت در عرفه تجلیل جشن مقدس ملی 30مین سالگرد استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان با سطح و صفت بلند به استفاده داده خواهد شد. موضوع دیگر بندشه متخصصان ساحه تندرستی استعمال شیربوز به سلامتی انسان فایده‌آور میباشد. در ترکیب شیربوز مقدار مینرال های کلسی، فسفر و دیگر ویتامین های فایده‌آور موجود بوده به بیماری های سرماخوردگی، تشکل بافته استخوان و شش دوابخش میباشد. دایر به اهمیت و خصوصیت شفابخشی شیربوز با تکیه به اندیشه متخصصان ساحه طب همکارانمان گزارش آماده کردند. با اندیشه متخصصان ساحه تندرستی استعمال شیربوز با بیماری‌های زیاد از جمله با اعتدال آوردن کار معده و روده، افزایش گموگلوبین، بهتر کردن کار دل و رگ‌ها مفید است. شیربوز را طبیبان به کودکانی که با نارسایی ویتامین د دچار شدند بیشتر توصیه می‌دهند. در شیربوز مقدار زیادی کوبالت موجود می باشد که این یکی از قسم ویتامین B12 می باشد که ویتامین B12 برای حاصل شدن گموگلوبین در خون یا اینکه افزایش خون در ارگانیسم به شمار می رود که این با بیمارانی که کمخونی دارند و آنها نیز اهمیت زیاد دارد شیربوز. بسیار شخصانی که شیربوز استفاده میبرند آنها شکایت میکنند از درد معده یا روده پس از استعمال شیربوز یا اینکه با درون روی، درد سر و شیربوز بسیار اهمیت خوب دارد که با درون روی و درد معده و روده این شکایت ها را نمیتید و کار معده و روده را بسیار خوب میکند. کودکانی که بیماری رخی دارند استخوان‌های آنها را مستحکم می‌کند و با کودکانی که شیر سنی می‌خورند شیربوز اگر استعمال کنند به کودکان تیان می‌تواند که از درون روی یا اینکه اسهال، از دیاتس ها یا اینکه آلرژی ها میگیم از این بیماری ها ایمن نگاه دارد کودک را. با اندیشه عالمان ساحه تندرستی شیربوز نیازهای فیزیولوژی بدن انسان را نسبت به شیر گاو بیشتر تامین میکند. خلنوکی ترکیب شیربوز نسبت به شیر گاو کمتر بوده، آن قوه بدن را پس از بیماری‌های وزنین زودتر برقرار میکند. ترکیب شیربوز مقدار مینرال‌های کلسی، فسفر و دارای ویتامین‌های B, B2, S, A بوده با بیماری‌های تشکل سستی بافته استخوان و شش دوابخش میباشند. شیربوز در ترکیبش باز مقدار زیادی کلی دارد که این برای فعالیت کار دل و رگ‌ها بسیار اهمیت زیاد دارد و شخصانی که با بیماری دل و رگ‌ها دارد یا اینکه بیماری فشار بلندی دارد یا اینکه کشش خوری دست و پای‌ها دارند آنها میتونند نظر به شیر گاو زیادتر شیربوز را استعمال نمایند. در ترکیب شیربوز نسبت به شیر گاو 6 مرتبه کبالیت زیاد است و آن منبع بوی ویتامین B12 نیز میباشد که گردش خون را معتدل نموده روند متابولیسم را معتدل میگرداند. محمد مومنزاده، بهادر قربان، فیروزی موسی، اخبار. روزهای استراحتی در مؤسسه‌های فرهنگی پایتخت مملکت شهر دوشنبه چرابینی‌های فرهنگی گذرانده می‌شوند. این نوبت در باغ‌های فرهنگی فراغتی با اشتراک نمایندگان ناحیه تیمورملکی ولایت ختلان برنامه رنگین کنسرت تهیه و پیشنهادی ساکنان پایتخت گردانیده شد. گزارش همکاران ما. هر هفته روزهای استراحتی در باغ‌های فرهنگ و فراغتی پایتخت از جانب هنرمندان شهر و ناحیه‌های مملکت برنامه‌های کنسرتی دایر می‌گردد. چرابینی‌های فرهنگی بخشیده به جشن 30 سالگی استقلال دولت جمهوری تاجیکستان بخشیده شده، هدف از برگزاری آن ترغیب فرهنگ و هنر و رشد صنعت ملت تاجیک میباشد. چنین یک چرابینی ایدانه شام امروز در باغ فرهنگی فراغتی به نام استاد ابو عبدالله رودکی از جانب هنرمندان شعبه فرهنگ ناحیه تیمورملک برگزار گردید. برگزاری چنین چرابینی‌ها
мас'улияти баланд бардоштани ҳисси худшиносиву худогоҳии ҷавонон дар таҳкими сулҳу осоиштагӣ ва истиқлоли мамлакат мебошад. дар доираи чорабиниҳои бахша ба сисолагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон шуруъ аз деҳаҳои дурдаст дар маркази ҷамоатҳо, дар марказҳои ноҳияҳо барномаҳои фарҳангиву фароғатӣ мунтазам доир гарда истодааст ва имрӯз сокинони ноҳия ва ҳунармандони ноҳияи Тимурмалик бо сурудҳои тозаэҷод аз ҷумла ҷавонони соҳиби истеъдод ба маркази кишвари аз замон Душанбе омаданд ва як дастовези хубе имрӯз пешкаши сокинони Душанбе маркази кишвари аз замон мегардонанд. давоми чанд сол аст ки бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе тамоми боғҳои истироҳатӣ ва мавзеъҳои фароғатии пойтахт аз навсозӣ гардида ба макони истироҳату фароғати сокинону меҳмонони пойтахт табдил гардиданд. дар боғҳои истироҳатии пойтахт барои фароғати сокинон тамоми шароит муҳайё буда сатҳи хизматрасонӣ дар сатҳи баланд ба роҳ монда шудааст. ҳар ҳафта рӯзҳои истироҳатии сокинон метавонанд ба боғҳои фарҳангу фароғатии пойтахт омада таби худ ва наздиконашонро болида намоянд. манучери Сулаймон, Маҳмад Саиди Камол, мақсади мақсад, ахбор. дар шаҳри Душанбе ҷаласаи 20-уми ассамблеяи генералии Кумитаи Миллии Олимпии Тоҷикистон баргузор гардид. дар ин ҷаласа дар баробари баррасии як қатор масъалаҳои марбута ҳамчунин либоси варзишӣ ва расмии ҳайати Олимпии Тоҷикистон муаррифӣ карда шуд. гузориши Раҳматшоҳӣ Обид. гузаронда мешавад. дар ҷаласаи 20-уми ассамблеяи генералии Кумитаи Миллии Олимпии Тоҷикистон либосҳои варзишӣ ва расми ҳайати Олимпии Тоҷикистон маърифӣ шуда ба ҳайати Олимпии Тоҷикистон кӯмакпулӣ ва ба 17 федератсияи варзиши грант дар ҳаҷми умумӣ 935 000 сомонӣ тақдим шуд. инчунин фонди дастгирии олимпӣ таъсис ёфт. тавре ки хабар дода шуд, либосҳои варзиши ҳайати Олимпии Тоҷикистонро ширкати ватании Пендифренд таъмин мекунад. маҷмӯи либосҳои ҳайати Олимпии Тоҷикистон аз 22 номгӯ аз ҷумла либосҳои варзишӣ барои маросими ҷоизагирӣ, гардишӣ, либоси варзишӣ барои тамрин, пироҳанҳо, кӯлоҳҳои варзишӣ, пойафзоли варзишӣ, соату ду ҷомадон ва ғайруҳо иборат мебошанд. маҷмӯи либосҳои варзишӣ бо нақшу нигори миллӣ инчунин рангҳои парчами давлатӣ оро ёфтаанд. ҳамчунин дар ҷаласаи 20-уми ассамблеяи генералии Кумитаи Миллии Олимпии Тоҷикистон ба иштирокчиёни бозиҳои Олимпии Токио 2020 мукофотпулӣ ва ба 17 федератсияи варзиши грант тақдим гардид. ҳар гранти Кумитаи Миллии Олимпӣ 50 000 сомонӣ буда ба рушди Федератсияи миллии варзишӣ нигаронда шудааст. аз ҷониби президенти Кумитаи Миллии Олимпии Тоҷикистон ки барои иштирок дар бозиҳои Олимпии Токио 2020 роҳ хат гирифтаанд ва тибқи саҳмияи университалӣ сафарбар мегарданд, мутаносибан 5 ва 10 000 сомонӣ мукофотпулӣ тақдим карда шуд. ҳайати Олимпии Тоҷикистон дар бозиҳои Олимпии Токио 2020 аз 11 нафар иборат мебошанд. дар мувофиқа бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, президенти Кумитаи Миллии Олимпии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҷонибдории аъзони кумита дар маросими кушодашавии бозиҳои Олимпии Токио 2020 Темур Раҳимов парчамбардории ҳайати Олимпии Тоҷикистон таъин шуд. боиси хурсандӣ аст ки имрӯз бо дастгирӣ ва ғамхориҳои падаронаи сарвари муаззами миллат президенти Кумитаи Миллии Олимпии Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон фонди дастгирии молиявии олимпӣ бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъсис дода шудааст. ин фонди дастгирии молиявӣ имконият мебахшад ки боз ҳам федератсияҳои миллӣ ва варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон рушд кунанд. рӯзи 19 мо ба давлати ҷопон сафар мекунем. тамринҳо бениҳоят дар сатҳи баланд гузашта истодаанд. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии ахбор ба анҷом мерасад ва дар охир таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳои барномаи иттилоотии таҳлилии Тоҷикистон дар таҳияи Фахриддини Муҳаммад Юсуф.